Чо кардӣ? Хести а хоб? Хоб нарафтаи ку вообще. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман инҷа Сиёвуш уфтидам, ки хоб равад, хоб намерад. Мана хунук шуда. Нилуфар садик, а Сиёвушу дадаш намонданд, бо мерезони ҳамонҷо шин, хӯр, хора, сарта мо хора. Садик мери ягане? Пеши муаллимаш. Пага пеши муаллимаш мери? Чӣ ба намерӣ? Бо чӯба? Пеши муаллимаш равем ма пага? Чӣ ба? Мери? Пага апашка чӣ мери, а? Гиря намекунӣ? Накардай, Сиёвуш, гиря? Ҳичи, ай хоб нахестӣ ту. Хоб нарафтӣ, сартамо хора. Обед шуда, тихий час. Ҳо. Ҳо. Хӯр шавохӣ. О, гуфтӣ, ки чой мехӯрам ку. Чӣ мехӯрӣ ба? Чӣ мехӯрӣ ба? Чӣ мехӯрӣ охӣ? Не. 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 Зурира. Короша бина. Газам ша. Салмон гуворада бастагӣ. Мана дидӣ, Салмон хоба, тез турам хора, тез сартамо хора, тез ку. Берун чӣ хел ҳаво хушрӯ, офтобак. Рости гап, имрӯз нақша доштам, ки бозор равам, барои кӯдако жемпир гирам, лекин бо намедонам чӣ хел хуш надодак. Обо нестанд, обо қоқ карданд ва чӣ хеле ки гуфтам, бозор рафтан мехостам, не ки очамшон телефон кардам, набардоштанд. Ҳамин кади дер шудак. Ҳозир шавҳарам биён кани, яке дукаса видео мекунем, не ки хуш несту уқа, лекин намедонем, ки дар бораи чӣ суҳбат кунем. Не ки соат 1 гузашта, то ҳол шавҳарам наомадия, намедонам барои чӣ. Гушнагида ях кардам, ҳолам наомадия. Анами хел, дӯстони азиз. Ва боз яке аз тамошобинон нависанд, ки апай Нилуфар, чи ба шумо ягон бор дастархонтонро хушрӯ нишон наметиҳен? Дӯстони азиз, ҳамон динанги съёмка ба зур кардам, барои он ки кӯдако ҳаминҷода буданд ва авқоткунӣ, ин партоӣ вай кунӣ, тез тез успеть намекунӣ. Ва боз яке аз тамошобинони дигар нависанд, ки апай Нилуфар, ҳамин ва кӯдакотонда домашний пӯшонед. Дӯстони азиз, мана домашний хонада ҳаста. Мана ин як пар домашний. Ман домашний, масалан, пушташа маҳкам, пурра гӯем, маҳкамаша гирифта будам, напӯшидан. Хай, ва садик рӯй кардам, бо мана и хеле гирифтам, шуно пушташ кушода гирифтам, ки то ки удобный бошад, ҳами хезан тез пӯшанд гуфта, лекин намепӯшам. Мана якташ инҷода, яктаи дигаш киҷода, надаҳани дарда. Ҳамин аҳвол. Ҳама вақт мегум шуна, ки домашникото напӯшен. Нилуфара мегум, куҷое биромадӣ, домашникото пӯш. Амхе гуфта гуфта меистмшона, ба мепӯшанд. Сиёвуш ку вообще, даже Сиёвуш носкоша кашида мепартод. Ҳама вақт ҷанг мекунам шуд, не ки бо всё равно ҳамин аҳвол ҳастанд. Дӯстони азиз, рӯзи танбалӣ давом додеста. Нилуфар, Нилуфар ай садик омада ва таги ҳамун диван чӣ дошта бошад, ман ҳамунҷо медрони полоя мешаканд. Салмона созкаша те, Нилуфар инҷа шиштиян. Рости гап, обои развод шуд. Рости гап, соати 6 обо мешад гуфтанд. Соат чӣ хеле ки мебинед, 7. Ман ҷа стирка мондам, гуфтам, агар обо биёян, агар стирка кунам ва пасуда шум, гуфтам. То ҳол обо нестан, ман сарм вайрон гӯям. Кӯдакода ужин тиям, гуфтум, ки обо нестай, даже звукаш нестай, ки масалан обо омадестан ё ки не, нест ягон звук. Хай, ози бак об гираму пасудаҳоя шӯюм, кӯдакода ужин тиюм, баъд тамом. Баъд, дӯстони азиз, мо манам инҷа шиштаем Салмон кати, Салмони хулиган катия. Ҳамин хел бамаза шудаги, ҳамин хел худаша ширин мекунад, ки хиёлам ки ҳамин саҳар тоша ба пеш ҳаминда шинум, ҳеҷ кор накунум. Ҳа, Салмон, имрӯз бояд ки саҳар мешиштемо, не ки момош вай наомадан, камтар кор доштиян, барои ҳамин вай коро машавам, гуфтан, пагоҳ, иншолло, пагоҳ мебиён, баъд сараша мешӯем Салмона. Ҳа, Салмон, бисёриҳо мегӯянд, ки нишон тиҳем. Дӯстони азиз, ҳатман камтар калонакак шавад, малака чанд бор мегӯем, ки калонакак шавад, бо ҳатман нишон метиҳам. Всё равно ҳамина мебинен, чӣ хеле ки Сиёвушам қариб, намедонам, рости гап, чанд қа нишон надодем. Бо ман бинен, ягон влог бе Сиёвуш нестаян. Сиёвуш ҳа мегӯд. Нилуфар, шумо чо кардед имрӯз? Садик рафта буд Нилуфар имрӯз. Жираф будай Нилуфар имрӯз? Садикдам об набуд. Ана михел, дӯстони азиз, обаш дад кардистам. Чӣ хеле гуфтам, то ҳол об нестай, ки стиркаемонам ва пасудаҳои хай шуштум, кӯдакода ужин додам, ҳаминҷо шиштам. Обо биёд, ябора вая монум, гуфтум, либосҳоя монум, то исусу мекунем, ки уже либосҳо мешӯяд, офтоб карда мемонумшона, то саҳара хушк мешаванд. Барои он ки ҳози хунук ҳаст ҳаво, уқа либосҳо вай дер дер хушк мешаванд, барои ҳамин хотир. Сиёвуш, лошадка будай ва оҳо, дорем ку мо. Вай чия намедонам, чӣ будай? Жук будай. Э вой, худои ман, хе корча наоварди? Вай себа пӯст карда симтона. Нилфар, исто, худам равам биёрум. Берун торик, берунам хунукида. Бинем, ки одамо гулять кадестан, коляска кати. Мевагиҳои моам мондай, аноро тамом шуданд, себу ва ё мондиян, хурмоҳо мондиян, тамом. Себ гирам, кӯдакода хурмо гирам. Сиёвушвай хурмохӯрак, хурмоҳои пухтагиша гирам. Ҳамаш уже хомӯш монда. Ин хурмоҳои фарангис овардагӣ ҳастанд, намехел. Вай, ин себои Панҷакент ҳастанд. Вай кунам, мана хеле безеб шудистагиоша гирифта пӯст карда тим. Намехел. О, ай хоб хестеш? Вои, Сиёвуш имрӯз дароз хоб нарафтаида. Вай кадам, биниёшда фурацилин чошидам, гулуҳоша люгол кати тоза кардам. Мани ушастика бинам, прическаша бо худаштам хоб форида, ки моҳоша бардоштум, ки гулуҳоша фурацилин кати полоскать кунам. Бо шита пичин хӯрдеста пешаи хоб. Умуман, дӯстони азиз, нав обо соат 10 шудай, то ино хоб нарафтиян то ҳол. Якта Сиёвуштам тека ҳамара шур андохти, якта теша. Обо нав омадан, вай кардам, камтар ҷамъ кардам. Ва об ҳоли чир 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 омадаиста. Соат 10. Хеле, дӯстони азиз, пагоҳ аку якбора хеста камтар уборкача мекунаму тамом. Хайр, дӯстони азиз, дар паноҳи Худо бошен, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. Хайр, хайр намегӯен? Хайр, хайр намегӯед? Ман шуморо гуфтеста. Хайр.